басти сеюми истироҳату фароғати кӯдакон дар майдончаҳои солимгардонӣ хотирмону шавқовар ҷараён дошта баҳри кӯдакон шароити мусоид таъмин карда шудааст. Дар муайсаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 26 ноҳияи исмоили сомонии шаҳри Душанбе ҳамасола майдончаи солимгардонӣ ташкил карда шуда, соли ҷорӣ низ баҳри пурсамар гузарондани маосими таътили тобистонаи мактабачагон фаъолияти ин майдонча боз ҳам хубтару беҳтар ба роҳ монда шудааст. Басти якуму дуюм тибқи нақша дар сатҳи баланд гузаронида шуда, аллакай басти сеюм низ дар ҳоли анҷомёбӣ қарор дорад. Омӯзгорон иброз доштанд, ки ҳамасола кӯдакон бо шавқи баланд ба истироҳатгоҳ меоянд. Имсол низ тибқи нақша кӯдакони фаъолу аз оилаҳои камбизоат ба ин макон ҷалб карда шуданд. Ҳама рӯза машғулиятҳои амалкунанда ҷолибу шавқовар гузаронида шуда, дар он кӯдакон фаъолона иштирок мекунанд. лагери истироҳати мо 4 бастро дар бар мегирад. аллакай мо 2 басташро гузарондем, дар басти сеюм мебошем. дар ҳар як баст 40 нафар хонанда истироҳат мекунанд. пагоҳи рӯзӣ онҳо омада бо мо дар ин ҷо машқи пагоҳи рӯзӣ мекунем. баъд аз он наҳорӣ мекунем. баъд аз наҳорӣ мо бо хонандагон дарс мехонем. дарси забони русӣ, тоҷикӣ ва забони англисӣ мехонем. ҳар хел бозиҳо мегузаронем. тибқи нақшаи пешниҳод гардида кӯдакон дар давоми рӯз ба машғулиятҳои омӯзишиву фарҳангӣ ва варзишӣ фаро гирифта мешаванд. баҳри омӯзиши онҳо 5 омӯзгор ҷалб гардидааст. ҳамарӯза баъди қабули кӯдакон машғулиятҳо оғоз гардида, нахуст машқи пагоҳи рӯзӣ сурат мегирад. баъд аз субҳона бошад, дигар машғулиятҳо тибқи нақша гузаронида мешаванд. ман ба лагер меоям. аввал мо субҳона мехӯрем, баъд аз субҳона мо дарс мегузарем. дарси забони русӣ. ман аз дарси забони русӣ хеле чизҳо омӯхтам. баъд забони англисиро мегузарем. дарси англисӣ хеле писанд омад. баъд аз бозӣ рақс бозӣ мекунем. баъд ки рақсро шудем, баъд меравем ба обозӣ машғул мешавем. дар басти сеюми истироҳат низ 40 нафар кӯдак фаро гирифта шуданд ва онҳо ба 2 гурӯҳ ҷудо гардиданд. ҳамарӯза кӯдакон дар машғулиятҳо ба мусобиқаву дигар озмунҳои зеҳнӣ ба таври даставӣ иштирок менамоянд. истироҳатгоҳ ба кӯдакон писанд буда, онҳо чунин ибрози андеша карданд. ман дар ин ҷо дӯстони зиёд пайдо кардаам. баъди наҳорӣ хӯрдан ба синф медароем. забони русӣ мехонем, забони англисӣ мехонем. мо аз забони русию англисӣ чиз омӯхтаем. баъди забони русию англисӣ хондан мебароем ба берун, рақсу бозӣ мекунем. баъди рақсу бозӣ овозӣ мекунем. хотиррасон менамоем, ки басти сеюми истироҳату фароғати кӯдакон дар истироҳатгоҳҳои назди мактабӣ дар рӯзҳои наздик ба анҷом расида кӯдакон дар басти 4 ҷалб мегарданд.